дар давоми ҳамин каталог ҳар 3 рӯз пас компания якчанд маҳсулотҳоро скидкаҳои калон кард, ки мо коргарои компанияро боз кормона осон кард. Ва имрӯз боша пиёзмайдакунаке ки ман видео кардам ва беҳад шумо бисёр пурсиден, скидкаи чанд вайное кард, беҳади бад арзон кардагия ва тёркае ки 6 намуд насадка дора, кори шуморо на миллион осон мекунад. Ва на танҳо тёркао измитчитил, балки косметика для дома, порошок, гранула, корчаҳо, хуласи гап расморо мемонам интихоб кунен. танҳо 3 рӯз то 17 июн шумо шанс дорен. Заказои шуморо дар ватсапи худам интизору. Доставка тамоми ҷои Тоҷикистон ва Россия тариқи пункт видачи Фаберлик дорем. Доставкамонам копейкай. ва шахсоне ки мехоҳед ки ҳамроҳи мо дар командаи мо кор кунен бо чунин аксияҳои компания командаҳои худтона калон созен, тавара бароти командатона калон сохта пулҳои хуб кор кунен, шумо метавонед ки барои кор бинависен, шумоram ба командаи хмо ба кор мегирем. Обученияҳо, саволу ҷавоб 24 соат дар хизмати шумо аз тарафи мо. Ин ҳамаш ройгон, яъне ки бепул.